ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. бародарои азиз, ина иншоалло аз ин пас беҳтарин наворҳо пешкаш шумо мекунем. дар навор имрӯза фақат тракторҳои беҳтарин, телешка, плуг, чизил, чанд ҳамун чизои беҳтарина баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ҳам як дона лайки бобигира биҷиқе. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо чизе маъқуле дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш мекунем пайдо кунем, пешкаш шумо мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамои WhatsApp ма дар рӯи экран бигиред, равон кунед, бо нархи арзон иншоалло пешкаши харидоро мекунам. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. бародаро, трактори юмузи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Деваштиҷ, деҳаи Дайлон, Поён. бародаро, трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар қатиш плугай, телешкашай, дар ми охири видео худтон мебинед ҳама чи қатишай. трактор мега состояниш хубай, ягон камбудӣ надорад. мегири ҳай мекунӣ, фақат замин ҷифт мекунӣ. нархша 60,000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо мешавад. касоне ки бародарои азиз харидор бошед, онашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳабат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. иншоалло трактор мега трактори хубай. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактори МТЗ-82 бародаро, трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% плуг, чизил ҳаст. 4 баллонаш навай, аккумулятори нав дорад. бародаро, қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархша 85,000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки конечно савдо карда мешавад. ина бародаро, хутон МТЗ-ра бинед. 4 колесоай, трактор хубай мега, ягон камбудӣ надорад. хай бештар маълумотро худтон метавонед аз соҳиби трактор пурсед. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат, занг занед. трактор Т28 бародаро, трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина дар ин болош навистагия қатиш, плуг, ҷуфткунак чизорам дорад. бародаро, трактор мега хубай, қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархшам қимат нест бародаро, 65,000 сомониш мега, бо гуфтагие савдо карда меша. қатиш не чизорам дорад, намедонам и ришқадравака ё гандамдравака, иша нафаҳмидам бародарои азиз. хай хутон метавонед ки аз соҳиби трактор дастрас кунед. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. бародаро, трактори Юто 404 МФ пачкаҳай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарх дар Душанбе тайёр доре мега. ина бародаро, тракторро хутон бинед, чанд намудай заводиш дар Тоҷикистонай. нархиш 140,000 сомоние, бо гуфтагие савдо карда мешавад. хай трактор пачкай бародаро, ина хутон бинед, иҷа бисёр чиз дорад. касоне ки харидор бошед, нашуд ҳамин тракторро фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин худи трактор дастрас кунед. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ-82 як соли баромадаш 2012 солаи турбоай. трактор дар ҳолати беҳтарина. трактор рабочия из Россия овардагия, заводской краска дорад бародаро. трактор қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтем дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархиш хай созай меарзад. трактор навай 159,000 сомоние. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат, занг занед. трактор бародаро Юто 704 комплекай бародаро, трактор дар ҳолати хубай мега, ягон камбудӣ надорад. солиш 2021 солай. ремонтиш 100% мега кардагиай. хайна бештар маълумот ҳамаш дар мирӯи экран навистагия бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. нархиш 315,000 сомоние, бо гуфтагие савдо карда мешавад. як худиш тоқанес алафдравак дорад ва дискаи ришқадравак дорад, чанд ҳамун чиз дорад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро, трактори МТЗ соли баромадаш 2004 солай. трактор дар ҳолати хубай мега, плуги эронӣ дорад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархиш 115,000 сомониш мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. 115,000 сомонӣ. трактор номаш Опел ай, унадан болош навистагие бародаро. плугиш эронияй.
کسانی که خریدار باشید نشو تراکتور فهمیدن میخواهید برادر عزیز مرحمت رقمهاش در روی اکران شما زنگ زنید بیشتر معلومات را از صاحب تراکتور دسترس کنید مرحمت زنگ زنید تراکتور MTZ 81 برادر صاحب تراکتور همین نمروش این هم در روی اکران است تراکتور در حالت خوب است این اختم بینید تراکتور سستنش نو است یگون کمبودی ندارد قرار دارد در ناحیه یوان нархш 100,000 сомониш мега бо гуфтаги савдо карда мешад хай трактор хуб ёхи нав ин хатон бинед бародаро трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтаги ай марҳамат касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед аз номи канали мо салом расонед шояд чуд-чуд бо арзонам кунад марҳамат занг занед трактор MTZ 81 соли баромадаш 2012 сол трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад Беларусия дар ҳолати хуби техникия ягон камбудӣ надорад зангам задагӣ неста касоне мега харидори аниқ бошад занг занад муомила бо дорад трактор қарор дорад шаҳри бохтар қурғантепа нархаш 165,000 сомонӣ бо гуфтаги савдо карда мешавад касоне ки харидор бошед нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед ина бародаро трактори беҳтарин 4 колеса марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед марҳамат занг занед трактор MTZ 80X соли баромадаш 2019 сол трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа ҷои баромадагиш Беларусия бародаро солиш 2019 гуфтем трактор хубай навай 2019 пачкай қариб нархаш 260,000 сомонӣ гуфтаист бо гуфтагие ки конечно савдо карда мешавад 260,000 сомонӣ касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами трактор Беларус X80 фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед трактор MTZ 82 соли баромадаш 2018 сол трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад Беларусия бародаро ҳамаш инами рӯи экран да нависагия ягон дард мега надорад қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа нархша 200,000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед ё нашуд ҳами чизои трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо трактор T28 қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа трактор дар ҳолати беҳтарин мега хай трактори корфармидаги бародаро хитом бинед мега састани созак мегирям ҷиф мекунӣ ҳар диш фурӯхта мешавад трактор қатинаи чизила ира намедонам бародаро қатиамиш фурӯхта мешавад нархаш беҳад арзон аст 35,000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад касоне харидор бошед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед бародарои азиз аз шумо мехоҳишам лайк подписатсияро фаромӯш накунед иншоалло аз ин пас беҳтарин наврҳоро дар ин канал пайдо карда метавонед худо нигаҳбонтон бошад.